Мақомоти Тоҷикистон эълон карданд, ки дар домени миллии Тиୖей номҳои бешармона ва берун аз ахлоқ ба мисли Секс.Т𝗒ро сабтином нахоҳанд кард. Маркази иттилоотиву техникии Дастгоҳи иҷроияи президенти Тоҷикистон, ки менеҷери домени миллӣ ба шумор меравад, дар ин бора дар қоидаҳои сабтином дар минтақаи Тиୖей хабар дод. Ин қоида чанде пеш тасвиб шуда, нусхаи он рӯзи 23 декабри имсол дастраси радиои озодӣ шуд. Дар қоидаи сабтином сабаби чунин изҳорот гуфта нашудааст ва маълум нест оё то кунун чунин дархосте будааст ё не. Аммо 2 сол қабл дар Тоҷикистон бори аввал фурӯшгоҳи маҷозӣ ё интернетии маҳсулоти нiyози шаҳвонӣ ва ё секс-шоп ба кор пардохта буд, ки аз ларзонгар то занони маснӯиро пешниҳод мекард. Моликони фурӯшгоҳи маҷозӣ ё интернетӣ маълум набуданд, аммо онҳо дар шабакаҳои иҷтимоии фейсбук ва инстаграм саҳифаҳои интим магазин Душанбе ва секс-шоп Тиୖейро боз карда буданд. Бо ин ҳол дар банди 17 қоидаҳо, ки ба ҳолати радди сабтиноми домен дар минтақаи Тиୖей рабт дорад, гуфта мешавад, агар номи домени дархостшаванда аз калимаҳои хилофи манфиатҳои ҷамъиятӣ, принсипҳои башардӯстӣ, меъёрҳои қабулгардидаи ахлоқу одоб, даъватҳои дорои хислати ғайриинсонӣ, таҳқиркунандаи шарафи инсон ё ҳиссиёти динӣ ва ғайра бошад, сабтином намешавад. дар қоидаҳои нашр кардаи ин марказ ҳамчунон гуфта мешавад, шахсе, ки нахустин шуда барои сабтиноми домен муроҷиат мекунад, соҳиби он шинохта мешавад. Ин марказ сабтиноми сомунаҳоро бо номҳои ҷуғрофии кишвар ба мисли Тиୖей, Исфара Тиୖей, Масчо Тиୖей ва ё Ишкашим Тиҷейро манъ кардааст. Чун ба гуфтаи масъулони марказ дар сурати ҳанӯз сабтином нашудани ин номҳо низ онҳо барои истифодаи мақомоти дар маҳалҳо захира шудааст. Ҳамчунон номҳое ба мисли Гов Тиҷей, Мил Тиҷей низ ба хотири дар оянда истифода шудан аз сӯи мақомоти давлатӣ ҳифз шудаанд. Тоҷикистон рӯзи 3 июни соли 2003 ба созмони байналмилалии яна созмони сабтином дар интернет марказаш дар аёлати Калифорния барои сабтиноми Тиҷей ҳамчун домени расмии Тоҷикистон муроҷиат кардааст. Домени Тиҷей аз соли 2004 расман фаъол шуд ва айни замон дар кишвар 9 ширкат барои сабтиноми доменҳо дар минтақаи Тиҷей иҷозатнома доранд. ҳоло дар минтақаи Тиҷей наздик ба 6000 сомона сабтином шудааст.